ҳошим гадо аз ҳунармандони саршиноси тоҷик аст ки бо нақшҳои офаридааш дар саҳнаи театру кино муаррифгари миллати тоҷик дар арсаи ҷаҳонӣ гардидааст. нақшҳои рӯдакӣ, суроб, сино, фердинанд, ҳамлет, эдип ва дигар образҳои офаридаи ҳошим гадо ва нахустнамоиши спектакли эдип дар театри навтаъсиси дӯстии халқҳои шаҳри Москва ӯро машҳур гардонидаанд. хизматҳои ҳошим гадо дар баробари бунёдгузорӣ ва рушди театри тоҷик кам нестанд. то ба имрӯз саҳми ӯ дар тарбияи насли наврасу ҷавон ва ҷалби онҳо ба театру кино арзанда ва боиси таҳсин аст. фарҳангиёни тоҷик ва дӯстдорони офаридаҳои ҳошим гадо бо ташкили як маҳфили илмӣ-адабӣ аз солгарди ҳаёт ва эҷодиёти мавсуф истиқбол намуданд. таъкид шуд ки ҳошим гадо ҳамчун нобиғаи санъати тоҷик ҳастии худро фидои театр кардаву дар ин ҷода корҳои зиёдеро ба анҷом расонидааст ки имрӯз зиндагиномаи ӯ ҳамчун дастурамал мавриди омӯзиш қарор дорад. ҳар як нақше ки дар театр офаридан, ҳар як нақше ки дар синемо офаридан, ин худаш як мактаб аст. мисол шарт не ки мисол ҳошим гадоев биёянд дар институт, мисол ҳар як таваи ба даст диҳанд. ана ҳамун нигоҳҳои он кас, ана ҳамун қаду басти он кас, ана ҳамун аз худ гузарондани ана ҳамун образҳо дар филм ва яъне ки пайдо кардани ана ҳамун образҳои ҳақиқӣ дар синемо, ин худаш як мактаби хеле ҳам бузург барои насли оянда, барои насли имрӯза аст. ва фикр мекунам ки агар ҷавонони мо имрӯз китобҳои ин каса гирифта хонанд, ҷавонҳои мо имрӯз филмҳои ин каса агар тамошо кунанд, агар ба фикри ман аз ин буди калонтар карда наметавонанд. чунки ҳошим гадоев дар назди он кас аст, ҳошим гадоев зиндаву соҳ саломат ҳастанд ва бисёр хуб мешуд ки дар вохӯриҳое ки дар куҷо устод ҳошим гадоев мебиёянд, дар он саҳнаҳо баромад мекунанд, акун як саҳна не, садҳо саҳна бояд, садҳо толорҳо бояд аз тамошобину аз ҳисоби ҷавонҳо бояд пур бошад. тазаккур дода шуд ки арбоби ҳунари тоҷикистон, ҳунарпешаи халқии тоҷикистон, ҳунарпешаи халқии иттиҳоди шӯравӣ, дорандаи ҷоизаи давлатӣ ба номи Абуабдулло Рӯдакӣ ва ҷоизаи давлатии иттиҳоди шӯравӣ ҳошим гадо бо талошҳои хастанопазир ва аз худгузаштанҳо барои рушди фарҳанги миллӣ саҳми беназир гузоштааст. зимнан хизматҳои ин сутуни театру синамои тоҷикро ба инобат гирифта ӯро бо даҳҳо унвону мукофотҳои баланд қадрдонӣ намуданд. ҳамин тариқ ҳошим гадо зиёда аз 60 сол аст ки дар рушду нумӯи санъати тоҷик бо офаридани асарҳои баландмазмун дар саҳнаи театр ва кино сам гузошта на танҳо маҳбуби мардуми тоҷик, балки дар арсаи ҷаҳонӣ низ ҳамчун ҳунарманди камназиру нотакрор муаррифӣ гардидааст, таъкид шуд дар ҳамоиш. дар охир филми мустанади «Ман» ки роҷеъ ба фаъолияти ин ҳунарманди мумтоз таҳия шудааст, манзури ҳозирин гардонида шуд.